Ки ваъда кард? Қадам духтара ту дидӣ ё надидӣ? Кадом духтара? О, ҳамун духтаре ки тура ваъда кард, хонаш рафтем ку нав. Ҳамин наванги. Ҳамина дидагӣ будӣ худа? Не, Саттор гу. Саттор? Ки зан мегирад? Ту зан мегирӣ ё Саттор? О, ту ҳамун духтара худа надидӣ? Ва гуфт ки худа надидӣ? Не, ва ва ҷурам гуфт ки ман дидагим, гуфта биё мегирам ша. О, ина нагирифтуд ку? Чӣ нагирифт? Э, биё. Ту бо кати вай во мехӯрдӣ, аниқ ҳал мекардӣ, ба мо мерафтам. Ина мо даҳум ҷошин мерем, наметиҳанмон. Э, қати ту ахмақ шидем. Як бачае шидӣ ки турам неки. О, агар эй, агар ки моро қабул мекардан, а? Туро агар қабул мекардан, дастархона намедоданд. А? Аки ина додан, қабул накардан туя. Бу ҳам қанди кулчаи худунай. 10 хона шид, 10 хонаи духтардор шид мегардем бай дастархон. Э, ай рафта. Як кора аниқ намекунӣ.